Салом алейкум, подписчики азиз. Канали мы дар YouTube 550 нар касе подписаться не здраем подписаться кне. Имуза мавзуи мо дар бораи палисосай. Ана бардору як видео кардам, бисёри бад савол додесян ки ана палисосо тесте сухтесян. Ана бо як вақте ки моторошо месо мо назди усто мебарем. Ана соз мекна мотори наомезан, ну я линияшон мақсад сис мекаша. Барои чӣ бародаро мегумтон. Анака нашуд сухтани палисос аввал мавзура давом тием сар кунем. Ана мисол нигоҳ кунеда кадом истифода мебара палисос зано, мисол мадаро, ай бисёр ами кори мода мисол ҳавайёан, ҳавайё хонорат мисол нигоҳбин мекунад хобшум. Ана бародаро чӣ гуфтанем? Вақте когда палисос кадести хонара, мисол хонаи дигари рафтанӣ бошен, гирён намонем палисоса. Гирён намонем. Бикшиш ки ҳавай ҳам мотор дам мегира. Баъд мери корборта ай дигар хона мекунӣ. Корборта дар дигар хона кадести мотори ви палисос кор кадеста мотор ҷӯш меша, ҳамин сабаб месӯза. Баъд дуюм вариант. Вақте ки кор кадестен бар апао хоҳаро мисол ана вақте ки кор кадестен ҳамо ай пиштиш ҳаво мебурад. Дастон як монен агар ҳавои гармӣ буромадиста будон ки мотор ҷӯш шидиста тез метоне бисӯзони ҳамо палисоса. Ана нашуд мегзарем дар бораи вақте ки сухт шумо иваз мекунем бародаро. Обтобида 180 сомон мотор меиста. хай болоам нархошам ҳастай. Ана вақте ки мехаре палисостона номерасияша танаша нигоҳ кунед. Яхираш ҳастай 3000 ай 3 киловатт мақсад 2,5 киловатт мисол. Ай ҳамун номерация ба мувофиқи ҳаваи мотортон мотор харен. Мисол ё мечаспонед ё назди устода мебаред, усто мечаспона, баровай номерацияша нигоҳ кунед. Вақте ки нито чӣ мекунед, бо сис мекаша, тез мотортон месӯзану ва ё падхадид мекунанд. Якдигариро туғурӣ мегиранд. Не ки то што ай сабаби ки ҳамон номерацияш туғурӣ намегира, мақсад объёмаш киловатт мисол палисостон зурай мехаре мотори простой баровай сис кор мекунам. Меган чанд кас омадест ки мотор задем сис кашидеста. Ба ҳар як тайяи линия дора. Барои ҳамиёра бисёри бад аҳамият битен. Касе то ҳамиҷара тамошо кард, лайка ҷиқа подписаться кунад. Канали ма барои шумо бародаро ки шумо дар ҳаққам дуо куневу устогира ёд гиред. Касе да маъқул боша бародара лайка ҷиқа ҳамин видео бахеза то осмона ки якам бағал дигар. Та парвои устогира надошта боши бародаро, як аз дигар ана да ҳамин чизо ниёз дора. сезони радиатор, печка, саршидагие ки мардум ай ким кеҷо меоя, ҳамун чиша вазбин такси дода расход мекуна, бо назди усто мебиоя, бо чандвайно расход мекуна. ҳастай да устош мисол ки бисёр мешави ягон барои ҳавай поделиться кне илтимос ки товаён ёдгиран ай канали ма бидроян устогира тарзи созкуниша ёдгиран. алло ҳамата нигаҳбон боша бародаро. дастгирии шумо пешравии морай. барои чем аю видеое ки маъне надоран шумо билад тамошош мекунен ё дигар каса тамошо мекунен, просмотрошон миллионай, лайкошон миллионай. Ну блин, канали мо айвои чӣ ками дорад? Чиста як баҳри хуб фаҳмондестем тон. Канале ки як насиҳата, як мисол чизои ремонтора хушрӯд нишон додестон тон. бародаро нуха ҳамида арзиш надошта бошем. алло нигаҳбон боша. дастгирӣ кунед, лайк подписаться ки моам як актив момхеза ки як аз дигаам бина ки натури мо дорем ячи. алло нигаҳбон бародаро, дастгирӣ фаромӯш накунед.